ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав омода кардагем ки Арзон, Душанбе ва дигар ноҳияҳои шаҳрҳо ҳастанд. Пешкаш мо мекунем бардори азиз через имо WhatsApp роӣ кардан. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависем ки ва шумо чӣ хел хона, замин, квартира талаб кунед. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем бардорон. Агар шумо хел хонаи фурӯшӣ доред ки квартира, замин ё ки мошини фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар номерои имо WhatsApp роӣ кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем бардони азиз. Курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 158 сомонӣ. Агар имконат бошад бардони аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеонавори мо дар имотон падилса кунем. мо бошад наворо сар мекунем рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рудаки дар Лески район бардони азиз. Деҳаи 400 пеши заправкаи Билол дӯстони азиз. дар 4 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ тайёра хона беҳтарин ремонт кардагӣ аст. Опсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкама, дарахтҳои мевадиҳанда, ванна, дегдонхона, ҳамаш 100% хона бе ягон камбуда барои зиндагӣ кардан медароӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ, ремонтш кардагӣ. 4 дар хона дорад дӯстони азиз. нархаш $30,000 бо савдо мешавад. арзона мекунем гуфтагӣ срочно фурӯхта мешавад. марҳамат баратон кадоитон агар харидор бошед рақамҳои ака дар поёни видео ва рақамҳои расмияшон аст. имо WhatsApp дорам, метавонед маълумоти бештарша гиред срочно дӯстони азиз. ногуфтанам агар шумо ҳамин хел хона доред, квартира ки замини фурӯш ки мошин хоҳед дар фурӯш мода дар канали мо ёки реклама кардан, дар номерои имо WhatsApp роӣ кунед бардони азиз. мо дар видеои оянда намхел рекламаш мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Шатал дар 8 сотиқ замин дар хона кардагӣ обсвет ҳаст. дар инҷа калидор дорад, веранд, подвал, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, оғоли детажа дорад. оғоли детажа, дегдонхона, дарахтҳои мевадиҳанда, гирди хона маҳкамай. сохтмонаш бардони азиз камтар нопурай, фақат дар тезаша мечаспонем, медарои зиндагӣ мекунем. нархаш бардони 150,000 сомон бо савдои хубам дорад. рақамошон дар поёни видео, рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои расмияшон имо WhatsApp дорад, метавонед маълумоти бештарша гирем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар центриша дӯстони азиз. сехонага квартира аст дар 4 ошёна қарор дорад. доми 10 этажаи бардони азиз. 70 квадрати метр, яъне ки бо квадрат фурӯхта мешавад. як квадраташ $360 бо савдо ҳам мешавад. новостройкаи коробкаи без ремонтай бо муомилаам дорад гуфтагии соҳибаш срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои варсияшон имо WhatsApp шон аст. кадомитон харидорем бардони азиз, метавонед дигар маълумоти бештарша аҳамиё гиред бардони азиз. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат бошад видеонавори моро падлиса кунед дар имотон ё ки дар комментар нависед ки чӣ хел хона, замин дар кора. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар Шаҳбур дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёра обсвет, ошхона, ҳаммом дар дарунаш ҳаст. дӯстони азиз дар белор аловхона, оғул ҳаст. гирди хона маҳкамаи бо семинблок бардони азиз. нархи хона бардони азиз бо маслиҳатай, яъне ки арзон кардан метиҳантона. хона ремонт кардагӣ 3 дар хона дорад. фақат имконият ҳамин қабул ки фақат суратша мода як дона роӣ кардаган айни ҳол дар хона ҳеч каниста ки зиндагӣ кананд. ҳамин қас суратша ёфтанд роӣ кардан соҳибшон, яъне ки срочно фурӯхта мешавад. кадомитон харидоред рақамҳои расмияшон аст ва имо WhatsApp шон кор мекунад, метавонед маълумоти бештарша гирем. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Чинор. ҳамин хел маълумот 8 сотиқ заминай. замин сертификат дорад, яъне ки иҷозатномаи сохтмониам дорад бардони азиз, яъне ки хона карданда мешавад. фармонаш биромадагӣ. нархаш 65,000 сомон бо савдо мешавад гуфтагии соҳибаш. дар қарибиш уже ҳамсояҳо уже чизо зиндагӣ кардесанд, уже метавонед ки шумо хона кунед ё ки ягон чизи дигар маълумоти бештар шуд бардони азиз. ай ҳамин рақамҳошон гиред. марҳамат. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем пеши Чимтепа дӯстони азиз. духонага квартира аст дар дуюм ошона қарор дорад. доми 4 этажаи
37 квадрати метр бардони азиз. Об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш аст. Ремонтуш як 80% ремонт дорад. Хай дигар маълумоти параша мегирен. Нархаш 158 000 сомон бо арзон мешад ва варианти аличи ҳам дорад. Агар варианти аличи дошта бошед, мошинаи хонаҳа ягон чизга метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада маълумоти бештар шуд ки варианти худтона пешниҳод кунед. Марҳамат дӯстон, лайкотона барои видеои мо дариқ надорем. бигзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Куллоб дар деҳаи Чаманзор. Бардони азиз, замин барои хона кардан мешавад. 8 сотиқ заминай, нархаш нархи арзонай, намедонам ба кадом сабаб. нархаш 10 000 сомон бардони азиз, срочно фурӯхта мешавад. ҷамоати Чаманзор ҳамин маълумот. дӯстони азиз, кадомтон агар харидани бошед дар ҳамин рақамҳо метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирен. бо арзонам мекунем гуфтага срочнай. Марҳамат, занг занед дӯстони азиз. кадомтон агар хона доред, квартира доред ки замин доред, метавонед ки дар номераи WhatsApp роӣ кунед бардони азиз. кадомтон агар WhatsApp дошта бошед, метавонед ки дар номераи имо роӣ кунем. дар видеои оянда инам хеле рекламаш мекунем. ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Бардони азиз, суроғаи пураш, кӯчаи Ваҳдат 65, рӯпарӯи ЗАГС. Бардони азиз, пеши қарибии бозор. духонага квартира аст дар сеюм ошона қарор дорад. 38 квадрати метр, об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш аст. ремонти нав кардага, термикс, кондитсионер, хона бо ҳамаи чизо чораш фурӯхта мешавад. Бардони азиз, яъне ки иҷод агар ҳамаша гап занем видео дарози баъд мешавад, яъне ки хона 100% барои зиндагӣ кардан. нархаш бародарон 260 000 сомон бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзона мекунем гуфтага соҳибуш. рақамошон дар поёни видео бардони азиз срочно фурӯхта мешавад. кадомтон агар харидор бошен, занг занем, метавонед ки маълумоти бештарша аз соҳибишон гирем. мегзарем бародарон ба нӯҳум замини фурӯшӣ. нӯҳум замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёбон дар байни Оқҷар ва Навобод. ҳамин ҷода замин қарор доштай. 23 сотиқ заминай ва дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. срочно фурӯхта мешавад. дар иҷа об светш аст, мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикиш ҳаст гуфтагаи соҳибуш. нархаш бародарони азиз 55 000 сомон бо савдо мешавад. срочно фурӯхта мешавад гуфтагаи соҳибуш. сум далкора ба ҳам хотир мефурӯшанд. рақамҳои ака дар поёни видео, кадомтон агар ҳам территория харидани бошад, метавонед занг зада маълумоти бештарша гирем бародарони азиз. бошад наварма давом медиҳем. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар. Бардони азиз, духонага квартира ҳаст дар 5 этаж қарор дорад. 70 квадрати метр, об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаша дорад. хона евраримо кардага, хона бо ҳамаи шароити зиндагӣ таъминай, полош ламина задага, термикс дорад. кухни, гарнитур, телевизор, мебел, кондитсионер, термикс ҳамаш қоидави бардони азиз бе ягон камбудӣ срочно фурӯхта мешавад. 70 квадрати метр. нархаш бародарон азиз 240 000 сомон бо савдо мешавад. срочно фурӯхта мешавад. кадомтон агар харидани бошед, ай шаҳри Регар, ай Турсунзода ҳам хеле пристаб буден. рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти пурраша айхчон гирен. дӯстони азиз, агар имконият бошад дӯстон такрор шавад ки ҳамин видеонавари моро дар имотон падлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Восе дар деҳаи Ибрат. ҳамин хеле маълумот, деҳаи Ибрат. 4 сотиқ замина, 3 дар хона кардагӣ тайёрай. хона ремонти беҳтарин кардага дӯстони азиз, 3 дар хона дорад. об светш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкама, хона барака, яъне ки ремонтиш беҳтарин аст. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 85 000 сомон бо арзон мешавад. метавонед ки занг зада маълумоти бештарша гирем бародарон. хона беҳати бад арзонай. занг занед, маслиҳат кунед, хонара харид ай даст натиен. марҳама. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртавуз. бардони азиз, 6 сотиқ заминай, 4 дар хона кардага. бардони азиз, хона навсохта, ремонтам хай дорад. хай бо дигар маълумот ча мегирем, мисли коробка, об светш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирдаш маҳкамай, дарахтҳои сояафкан ва мевадиҳандам дорад. бардони азиз, хай дигар маълумот ча мегирем.
нархаш дӯстон 150,000 сомон бо савдо ҳам мешавад, муомилаи хубам дорад. кадомитон хайдани сирош нафурохта мешавад. рақамошон дар поёни видео занг занен, дигар маълумотша гирен. ин буд 12 хонаҳои фурӯшмо бардони азиз. агар кадоми шумо ҳамин хел хона, замин, квартира дошта бошен, дар номерои WhatsApp роӣ кунен. агар кадомитон бе WhatsApp бошен, метавонед ки дар номерои имо роӣ кунен. то видеои оянда бардони азиз, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.